дар рӯстоҳои аз назари ҳаводиси табиӣ осебпазири вилояти Хатлон аз ҳисоби сокинони деҳ гурӯҳҳои наҷотбахш ташкил мешаванд. яке аз чунин гурӯҳи ихтиёриён дар деҳаи Гулистон қарор дорад. ин наҷотбахшон дар давоми 1 сол чандин даври тамринро гузаштанд. онҳо бояд ба ҳангоми рӯй додани офати табиӣ дар муддати то 15 дақиқа ҳамдеҳагонашонро огоҳ ва сокинонро ба маконҳои амн бикӯчонанд ва ба осебдидагон кӯмаки аввалия бирасонанд. дар гурӯҳи мо бо 4 то зергурӯҳ мебошад ки ин гурӯҳи алоқа, гурӯҳи наҷотдиҳӣ, гурӯҳи эвакуатсия ва гурӯҳи санитарию тиббӣ. ба ҳангоми селу обхезӣ нахустин шуда бояд гурӯҳи наҷотбахши зудамал дар ҷанубу шарқи Тоҷикистон ба кӯмаки мардум бишитобанд. вазифаи асосии ин гурӯҳҳо иборат аст аз он ки дар то сар задани ҳолати фавқулода омода бошанд ва ба ҳама гуна хатарҳое ки дар деҳа ба вуҷуд меоянд сари вақт барои пешгирӣ кардани он саҳмгузорӣ кунанд ва онҳо дар алоқаи доимӣ бо органҳои болоӣ мебошанд. барои сокинони ин деҳ тамринҳо як идро мемонад. бархе ҳатто деворҳоро бо сӯзани оро доданд. тибқи ривояти тамрин баъд аз чанд дақиқаи хабар ёфтан аз сар задани офати табиӣ ба маҳал пизишкон, кормандони мақомоти интизомӣ ва комиссия оид ба умури наҷотбахшӣ расида меояд. наҷотбахшон барои берун овардани мардум аз деҳа аз ҳар нақлиёте ки доштанд истифода карданд. лаҳзаҳое ки пизишкон ба захмиёни шартӣ кӯмаки аввалия мерасонданд, милисаҳо тартиботро назорат мекарданд. дар мадди аввал занону кӯдакон ва аз ҳамаохир чорвои хонагиро аз деҳа берун оварданд. мардуми наҷотёфтаро ба майдони марказии ноҳия интиқол доданд. машқҳо дар кора фоида машқҳо мо хеле фоида дидем, хеле корора бо айтар гузаронем, дидем, фаҳмидем. ҳазор раҳмат. ҳамин машқҳои кадагӣ мода фоида дорад, фоидамон мерасонад. доим ҳушёр местем. тамрин бо мукофотонидани ширкатдорон анҷом ёфт. наҷотбахшон аз ин машқҳо хушҳоланд ва умедворанд ки дар сурати сар задани офат метавонанд аз оҳидаи наҷоти ҷони инсонҳо бароянд.